ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам баличкои канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, мардуми сарбаланди тоҷик, нафаре ки хонахар ҳастен. Ирӯз 11 январи соли 2025 ай 24 рафт. Саудо ТВ навор кард. Ҳамин навор паштӣ ҳамаш аз дохили Душанбе ай. 3-4 хонаи гастай, мақсад аз ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, ноҳияи Хурусон, ноҳияи Фирдавсӣ далши понни хонаҳои Душанбе рӯй кардан. беҳтарин хонаҳои арзон. барои реклама муроҷиат бикунен. Замин, мошин, хона, квартира чизе боша рӯй кунен. навори баъдан реклама карда фурӯшта мегузорем. беҳтарин рекламаш мекунем дар TikTok, YouTube, Instagram фурӯшта мегузорем. хонаҳои ирӯза аз Файзобод, аз Хурусон, аз ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ далши хонаҳои Душанбе. 9 хонаи Душанбе, обши 12 хонаи тоқи тамошо мекунем. хоб навор дар лайкора мезанем, дар канал подписатсия мекунем. далши беҳтарин хонаҳо ҳастай. ма эълон асар мекунем, шумо навора тамошо кунем бача азиз. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кулоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Якай Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. дӯстони азиз, кадоми шумо хоҳиши гузаштани сарҳади Москва Қазоқистон дорен, ба шумо ширкати Якай Бахара тавсия метем ки зиёда аз 10 сол меша оиди ҳамин система кор ва фаъолият мекунанд. мошинашон комфортни мошинаи замонавӣ, пашти ҳаррӯзаи соранд ва детилҳо забони тоҷикӣ, русӣ, қазоқӣ, узбекиро медонанд. ҳамчун боз граждани русӣ ҳастанд. мақсад аз номи ютуб канали мо Саудо ТВ занг занед, сикрикатҳо мекунанд. дӯстони азиз, нашод масъалаи одамое ки ҳуҷҷат надорен, документ надорен, шумора мегзоранд, аз ҷои зист меёранд, мегиранд, бурда границара гузаронда меёранд. марамат занг занед. агар хоҳем ки сикрика карда шавад, аз номи ютуб канали мо занг занед. ба ҳама шумо роҳи сафед хоҳонем. дӯстони азиз, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшии Душанбе. рости ҳамин навор беҳтарин навор шид. бениҳоят хонаҳои Душанберо зиёд рӯй карданд. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, дар назди бозори Меҳргон, агар шиндагӣ бошен, назди бозори Меҳргон дар қарор дорад. 3 хона ҳамега обши 45 метри квадратӣ, 2 ҳамоми дохила дорад. хоб то роҳи калон 700 метр. аз хона то роҳи калон 700 метр, баъд бозори Меҳргон. ҳама чӣ наздикишта ҳастай, мактаб ва дигаро. садик, беморхонаву бозори Меҳргону, хоб канечкаи маршруткову, хоб хулас беҳтарин места барои зиндагӣ кардан. касоне ки мехарад 3 хона 45 метри квадратӣ, ҳуҷҷатҳо ҳама 100% қонуну қоидааш қатъӣ, свет, обш камбуд нест, доимӣ ҳай, кредит намешавад, алиш намешавад, толка ба сум фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ. дар 250 000 сум дӯстон ана ҳамин хонара метавонед бихарен. фикр мекунем ки беҳтарин нархай, нархи зур мондан ки срочно савдо карда шавад, 250 000 сомонӣ. марамат серьёзни харидоро аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занед, боз маълумоти пурраша бигирен. хоб навор дар лайкора бизанем бачаҳо азиз. касоне ки аз Душанбе хонахар ҳастен, подписатсия кунен. ҳамин Саудо ТВ як рӯз хонаҳои Душанберо понли навор мекунад, як рӯз хонаҳои мақсад обшӣ аз ҳар як гӯшаву канои Туркистон рӯйкаргиро навор мекунем. хулас подписатсия. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшии Душанбе. анаи хона боз зури бадай тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ рӯй кардан дар шаҳри Душанбе, доми 4 этажа. дар аввалин этаж духонага 56 метри квадратӣ. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. дохил ба хона мешем, касе ки мегира ошо шава, акада срочно сум дар корай. хоб хонаҳотона видеонавор кунен, фасон карда, агар хоҳем ки савдо рава, ҳамин видеои фасони шурӯъ кунен, баъд ҳамун нархотона ягон нархи соз монен ки шутоби зури мардумон бирасава, арзанда ба нархи худаш боша. якум этаж, 2 хона 56 метри квадратӣ,
дар шаҳри Душанбе маҳаллаи 33 микрорайон. Ремонти замонавӣ. Айроҳи Калон 150 метр дур. Мактаб, садик, балниса, бозорча, масҷид, хулас ҳамаш дар наздикӣ. хоб канализатсияи шаҳрӣ дора, об свет дора доимӣ. боз ду хонаи отделни дора, ванна, ҳоҷатхона дора. ба ғайр аз ин хона мега боз як хонаи 3/4 дора. нашоти масъалаи хонаи дигарияй оиди ишам масъя кинен. анаи хонае ки дар видео мебинен, нархи хонара мега ки 540,000 сомонӣ мегем. 540,000 сомонӣ. ремонтош фасони хушрӯи замонавӣ. ина марамад нафаре ки хоҳиш мекунен ки Саудо ТВ хонаҳои Душанбера ремонтҳои фасонаш қатъӣ боша навор ки ина када занг занен. рақамҳои 2085 ахири номерои соҳибхона. ҳами яка бо ду-се хона ига дора. нашоти ёшам ина занг занен ҳамроҳ яка чахчах кунем бачаҳои азиз. ин хона 540,000. Greenway моҳи марти соли 2024 официально ба Тоҷикистон даромад. Компания экологически продукция дорад, сертификатҳо дорад, қонунӣ дар Тоҷикистон кор мекунад. марҳамат, касе ки мехоҳад қати мо ҳамроҳ партнёр компания Greenway Global международни компания кор кунад, марҳамат нависед, кора мефаҳмонем. партнёри ман якум моҳи коришонда аллакай ҳами қадар оилӣ гирифтагиянд. наҳози омадем ай офис абналичват кардем. гуфта намона ки дар компанияи мо чанд қадаре ки оилик мегирен ҳамун моҳа худуш шумо метавонед ки абналичват карда гирен. яъне ки мо ба ҷои компания барои мо ба ҷои пул ягон маҳсулот наметиҳад, мо дар реални пул меспора метиҳад. ина оиликошон. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ ду этажа болош холӣ мега. мақсад ҳоли дуюм этажа бардоштагӣ нестанд. ноҳияи Хуросон, деҳаи меҳнат, ҷамоати ҳилолӣ. се хона калидор, 8 сотих замин, кухни бания дарона, наздикии роҳи Калони Душанбе, Қурғонтепа, об свет, кондитсионер дора. соли 2020 хонара сохтанд. наздикии хона мактаб, садик, балниса, масҷид, ҳуҷҷатҳо садфоиза. ремонтҳои евроремонт, замонавӣ хушрӯи бад кардагиай. касе ки мегира рақамоша мондем 9191 соҳибхонара номерои ватсап шай. ремонти фасони хушрӯи замонавӣ кадаги ина марамат харидори сериёзи занг занен. нарха мега ки 390,000 сомонӣ. гӯш шунида. хонаи фурӯшӣ деэтажа болош холӣ, ноҳияи Хуросон, деҳаи меҳнат, ҷамоати ҳилолӣ. ана ҳами адрес, ин ҳами хона ҳай бачаҳои азиз. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ роҳӣ кардан ки дар чорраҳаи Файзобод дар 6 этаж 50 метри квадратӣ як хонаи коробка. ина ҳами хона. лифт дора, лаби раҳ дай мега. хоб дома 3 моҳ пас меспоранд. перегородкороша хитон мекунем бачаҳои азиз. нигоҳ кунед ако. чорраҳаи Файзобод 1 километр боло. анами здани хоб дар 6 этаж 50 метри квадратӣ срочно фурӯхта мешавад. нафаре ки харидори конкрет ниен 150,000 мега. дар 150,000 мегирен, метонен бо ямо 50,000 расход кунен. аидам кам мерава фикр мекунам. мешава хонаи 200,000-аи фасони хушрӯ. як хонаи коробка. ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Хурӯсон. 4 дар хона 25 ё 30 сотих замин масоҳа дора. ҳуҷҷатош ҳам ҳастай. хоб толка мегирӣ даромад мекунӣ. мактаб ҳаст, магазин ҳаст. хулас ҷои беҳтаринда қарор дорад. хоб кули ҳавз оғил дорад. свет ҳастай. хоб аз роҳи Калони Хурӯсон то хонара мега 20 ё ки 30 минут роҳай 2 километр мақсад дурайда. хулас маълумоти бештар занг занен суҳбат мекунем. ягон мошин боша мақсад мошини боша ки мақсад болои бо 100,000 сум бута. агар хеле масъала қатъӣ алиши варианта миёвем хеле ба нарх мега ки 128,000 сомонӣ бо ягон сум савдо мешавад. 25 ё 30 сотих замин дора. хоб маълумоти бештар усунат занг занен. рақамоша мондем 0300 ватсапи соҳибхонаи азуми канали мо занг занен.
мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роҳӣ карданд ки дар ноҳияи Файзобод, ҷамоати Дусмурод Алӣ, 6 дар хона, 6 сотиқ замин масоҳат. хуб нархша мега 190,000 сомон. ватсапшона мондагем занг мезанен. обши 6 дар хона, 2 хонаи 4 ба 3.5 ва хуб 2 хонаи дигариш 5 ба 3 ва 2 таи дигаш мега 3.5 ба 3. документу техпаспорт сертификат дора. бо гарантияш мактаб наздикай, мағоза наздик, масҷид наздик, об свет дора. фақат хона шикатур кардагиай, монтажи свет кардагиай, 3 тирезаи берунӣ часпондагӣ нестай, 3 дари даруна, дари главниш часпондагиай, 1 комнатаи дигараш соза мега соз кардагиай. маълумоти бештар занг занен. нархша мега ки 190,000 сомонӣ. рақамҳои 1458 ёки 1920 ватсапшона ҳозир занг бизанен. боз маълумоти иловагиша дӯстон бигирен. хоб масъалаи лайкҳо қатъӣ бошем. агар лайкҳоро бизанен, навор маъқул шид ёки нашид, хоб нарх навор чӣ хелай, навора то охир тамошо кунен, ҳамин подписатсия кунен. агар ба шарти шумо хонахори сериёз мусен, мақсад ҳамин канали мода ҳозир даромада подписатсия кунен, беҳтарин дастгирӣ кунен. боз хонаҳои арзон дар канали Саудо ТВ навор карда мешавад. азиз, мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роҳӣ карданд ки дар ноҳияи Ховалинг, мазори Ҳазрати Султон, ҷамоати Саросиёб, деҳаи Айло Дарада қарор дорад. 4 хона, 8 сотиқ замин масоҳат дора. рақамҳои ватсап шумондем. 3 хонаи 5 ба 3 ва 1 хонаи 3 ба 2 ва калидори калон. боз магазинам дора. магазини 6 ба 3.5. хоб стяжка дора. хонаҳо ҳама паталоко фигураи абои задагӣ, кухни баняш отдельна, ҳоҷатхона ҳам дора, свет дорад, об ҳам ҳастай. не ки 1-2-3 хона поёнтар, мақсад об ҳам ҳастай мега, не ки 1-2-3 хона поёнтар еда. хулас сертификат надора. дигар ҳуҷҷатҳо 100%. гирди хона забор гирифтагӣ, дарвоза подвал ҳам дорад. хуб маълумоти бештар дӯстон ҳозир занг бизанен. касоне ки сериёзни харидор ҳастен, соли 2018 хонара сохтем мега, 2021 ремонтош тамом шидаг. масъалаи ҳуҷҷатҳо ҳамаш қонуну қоидаш қатӣ. ина дӯстон боз маълумоти бештарша занг зада бигирен. нархша мега ки 250,000 сомонӣ мегем. 250,000 сомонда ҳамин хонара метавонед ҳозир занг бизанен, маслиҳат карда бигирен. касоне ки аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг мезанад, боз скидкаи гарениам карда мешавад. ина маълумот 4 хона, 8 сотиқ, 250,000 сомонӣ. рақамҳои ватсап 98 00. инами ҳозир занг за шеринар маслиҳат карда бара бихараш. тамом. мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 3 ҳуҷрага масоҳати 3 сотиқ замин дар Душанбе ҳай тамошо кунеда. нархшам нархи бад нест. нархи болимени гирдаш забор гирифтагӣ, хонаи политехникум поёнтар, калхози коммунизм мега ҷойгир аст. бари мактаби 74 ай мактаб 3 хона ҳай мега. хулас дӯстон азиз, ана ҳамин адрес ай политехникум поёнтар, калхози коммунизм, шаҳри Душанбе, ноҳияи Синода дохил мешудааст. дӯстон азиз, худотон бо маълумоти иловагӣ рақамҳои 12345 занг занен. нархи хона ҳам муқаббат нест. болимени 350,000 да метавонед дӯстон ҳамира бихарен. дар Душанбе 3 ҳуҷра кардагӣ 3 сотиқ замин дора. ина маълумот аз номи канали мо занг зада масъя кунед. гирдаш забор, дарахтҳо ҳам калон дорад, иҷа бо санг дорад. хулас худотон дӯстон боз занг зада масъя кунед. мегзарем ба 10-умин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 3 ҳуҷрага масоҳати 6 сотиқ замин. анаи хона назар ба ӯ хона бо хеле арзонтаракай, не ки сотиқаш калонай. дар ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе қарор дорад. дӯстон азиз, 6 сотиқ 3 ҳуҷра кардагӣ, сари киштӣ боло мега, мактаб, магазин, садик, аптека ино наздик ҳастанд.
خب خونه چه خیلی میبینید ادناسکر نکردگی همین طرف. خب معلوماتی بیشتر زنگ میزنید نرخش میگه که 300,000 سومونی با سودای فسونه میکنیم. این مرامت در 300,000 سومونی انا همین خونه را میتونین بخرین. از این روزا نوار کسانی که یگان خونه به تاب دیل نیافتین، مقصد نومید نشین، دلچی با نواروی سعود و تیوی را تماشا کنین، نواروی پیشنش را تماشا کنین، انشاءالله بهترین نوارو برش ما مونده می شود. میگذاریم به 11مین کوارتیره فروشی. انای کوارتیره تماشا کنین. کوارتیره فروشی است که دو حجره کوارتیره در اولین اتاج 41 متر کوادراتی شهر دوشنبه ناحیه شاه مسعود قرار دارد. دو خانگاه در طرف 9 کیلومتر کنچکای مشروطی 15 دومی نوی 5 اتاژه خانه در یکم اتاج تخ پاسپورت داره، سویت دویمی آبش سحر و بگه ساعتی مقصد میه. در بینو با میگه بوچکای آب مستای کوخنی گارنیتورا داره، ترمیکس داره، بعضی چیزای خانه میسته در وقتی سودو کردن. این مرامت دوستان خودتون ماسه کنین. نرخش میگه که 340,000 سومونی. در 340,000 سومونی همین را میتونین بخرین دوستان عزیز. رقمای 2536 واتساپی صاحبخانه آب در داخل. این مرامت سویتش مقصد میگه نمیبره دوی میدوره آب سحر بگه میه. خودتون ماسه کنین. میگذاریم با 12مین خانه فروشی. خانه فروشی است که نزدی حولگی 3 حجره مساحت 2 سوتیق زمین. انای خانه نه که پروست از زوری بعد غلطی تماشا کننده. حولی کافل. این مرامت شهر دوشنبه پشتی مسجد قطر تریتوریا جزیره دا قرار دارد. رقم واتساپ شموندیم کوچه نواباد آب سویتش دویمی 3 در خانه با کوخنی وانه ریمونتوی فسون خوشروی زمانوی کردگی. اینا همی حالات همی سستانی سودو کرده می شود دوستان. نرخش میگه 680,000 سومونی. شما در 680,000 انا همی خونه را میتونین زنگ زده بخرین. قسمتی اصلی کار دویم اگر نوار با 12 خونه تمام شید، چیزی که روی کردن، چیزی که خواهش کردن و چیزی که یافتیم همش نوارتون کردن بچه عزیز. این طرف کار شما لایک همین چند قمتونه لایک و پدیلیت سو پدپیسیت سکنین سعودو تیوی گره نخرسان میشوه فقط تماشا کنین. نمره ما برای رکلام کردن ماشین زمین خانه کوارتیره چیزی باشه در واتساپ روی کنین رکلام که فروش نمیگذاریم. نشاطی آدمایی که کامناتا میکوین کو خیلی ارنده کوارتیره ارنده کامناتا یا نفرایی که خانه هاتون ارنده میسپرین برادری که زمینشون در کره در کامنتاری ها می نویسین فقط در واتساپ نویسونین نواری باید نه اعلانتون میکنیم یافته میتیم انشاءالله. لایک ها رمونین مکسیمال پدپیسیت سکنین زنده و سربلند باشین.